дар шаҳри Душанбе таксиҳои барқии истеҳсоли Чин ва Олмон шурӯъ ба кор кардааст. Ширкатҳои хадамоти таксӣ, Яктаксӣ ва Рахштаксӣ чунин навъи мошинҳоро ба хоҳишмандони кор ба иҷора медиҳад. Хадамоти гумруки Тоҷикистон хабар дод, ки дар нимсолаи аввали соли ҷорӣ ҳудуди 130 адад чунин мошинҳои барқӣ ба Тоҷикистон ворид шудааст. Мошинҳои барқие, ки ҳоло дар Душанбе дар хадамоти таксӣ истифода мешаванд, хеле камхарҷ будаанд. این ماشین‌های الکتریکی بسیار ماشین‌های خوب است. اکولوژیکی چیستی مثال در 40 سومون заправка میکنیم، همون شرکت خودمون 40 سومون заправка میکنیم 300 کیلومتر به حضور میگردیم. ба гуфтаи як корманд, ширкати Яктаксӣ ҳудуди 100 адад мошинҳои барқӣ дорад. Ин ширкат се нуқтаи таъминоти барқро барои мошинҳои барқӣ феълан истифода мекунад, ки ҳар кадом аз нуқтаҳо ҳамзамон ду мошинро тӯли 40 дақиқа то 1 соат ба барқ пур мекунад. аммо қимати роҳгирои мошинҳои барқии камхарҷ мисли таксиҳои маъмулӣ аст. хароҷотш камтара ба фоидаи сокинон мешавад. нархи ай дигар сӯсҳо баъзе арзонтар шавад, ки зӯрашон бирасам, ки балки систем ҳар хел шудааст, одамо камбизоту бисёр бояд истифода бора ҳамеша. нархномаи таксиҳои барқӣ мисли дигар таксиҳои ширкатҳои хидматрасон дар 2 километри аввал 10 сомонӣ ва боқимонда ҳар километр 3 сомонӣ аст. вазорати нақлиёти Тоҷикистон ҳоло барномаи рушди нақлиёти барқӣ барои солҳои 2023-2027-ро рӯи даст дорад, ки мехоҳад онро ба баррасии ҳукумат ирсол намояд. ба иттилои расмӣ дар доираи ин барнома шароити кору хидматрасонӣ, масъалаи воридот ва ташкили нуқтаҳои ба барқ таъминкунандаи онҳо пешбинӣ шудааст. воридоти мошинҳои барқӣ аз боҷи гумрукӣ озоданд.